як хабар. пас аз маҳдуд шудани фаъолияти WhatsApp ва Telegram дар Россия муҳоҷирон ба мушкили тамос бо пайвандон рӯбарӯ шуданд, аммо ин роҳи ҳал дорад. Россия аз моҳи август бо баҳонаи иҷро нагардидани талаботаш дар бораи таҷдид намудани сиёсат оид ба мубориза бо экстремизм ва терроризм фаъолияти WhatsApp ва Telegram-ро дар ҳудудаш маҳдуд кард. пас аз ин муҳоҷирон, ки барои тамос бо пайвандон аксаран аз ин мессенҷерҳо истифода мекарданд, дар ирсол намудани паём, аксу навор ва зангҳо ба мушкил дучор омаданд, аммо онҳо интихоби дигар ҳам доранд. аз ҷумла истифодаи паёмрасонҳо, вале насби филтршикан ё ба қавле VPN гузаштан ба замимаҳои алтернативӣ, ки то ҳол бидуни маҳдудият кор мекунанд. истифода аз алоқаи маъмулӣ, яъне занг тариқи телефон ва ё SMS паём. ҳамчунин истифода аз замимаҳои ширкатҳои мобилӣ, аз ҷумла Mobigap аз Babylon Mobile, Chigap аз TCL, Salom аз Z Mobile, Megafon Life, ки аксаран ройгон кор мекунанд.